салом дӯстон ва пеш аз саршавии навор як эълон. шумо метавонед барои занҳои оилатон либосҳои исломии ба маънии зеборо бо нархи арзон ва сифати беҳад баланд харидорӣ намоед. дастафкаи бепул ба тамоми кунҷи дунё мерасонанд. марҳамат, дар YouTube каналшон Саломат Муслим Шоп обуна шавед. ссилкаш дар комментарияи видео. ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. дар имрӯза навори мо хонаҳои фурӯширо пешниҳод мекунем ки якчандташро подписчикои каналмон равон кардан, дигароша мо комментариҳои шуморо хонда хоҳишҳои шумо якофтем, ба шукри худо ёфтем. лайкро ҳатман монед, подписатсия кунед. мо беҳад вақти зиёд сарф кардем барои ин навор ва ҳатман дар комментария фикри худро оиди хонаҳои фурӯшӣ нависен ва агар ягон пешниҳод дошта бошен ё ин ки ягон мавзӯи шавқовар дорен ки шумо мехоҳед оиди ҳамин мавзӯъ мо навор тайёр кунем, ҳатман нависен. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар Данғара, сехонага, як калидор, 10 сотик замин бо баракамдора, аловхона, ҳизмхона, каххона, оғилхона, забор, об, свет ҳаст. дар Данғара деҳаи Дурахшонда ҷойгир аст. нархаш 120 000 сомонӣ алишам мешавад. ба якхонага ки духонагае ки дар Душанбе буда болоиш сум метан соҳиби ҳамин хона. рақамошон дар рӯи экран имоям доранд. марҳамат дӯстони азиз, нархаш ба фикрам хубай, занг занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, кӯчаи Бобоҷон Ғафуров, Идраизолда, доми 18, квартираи 20, дар 4 ошхона, 4 дар хона, 101 метри квадратӣ, 4 балкон дора, 1 кухнӣ, калидор бо ҳама чизу чораш фурӯхта мешавад назди бозори Самоҳда. нархаш 430 000 сомонӣ бо савдоям дора. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Алишӣ дар шаҳри Душанбе духонага бошад ки арзон бошад, болои сум битахона. нав ремон кардагиам, хулоси гап медурӣ зиндагӣ мекунӣ. марҳамат, занг занед, савдо кунед. духонага квартира дар 2 ошона, бинои советӣ 4 этажа мебошад, кирпични, 46 метри квадратӣ, ремонти миёна дорад ва баъзе комнатаҳош друнбадрун смежняй. свет, об ҳамавақта, отопление дора. отопление дӯстони азиз беҳад чизи муҳим аст. кадом метавонда агар шавқовар бошад донистан ки агар отопление набошад зимистонда чанд сомон расход мешавад пули свет барои гармкунии хона. марҳамат, дар комментария нависед, мебурдем ҳамқари навор. наздикии мачити Майковскида, шаҳри Душанбе, нархаш 300 000 сомонӣ, савдоям дорад. духонага квартира дар 2 ошона, 38 метри квадратӣ, бинои кӯҳна мебошад, ремонт дорад, ремонти миёна. худи хона дар ҳолати хуб қарор дорад. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. нархаш 260 000 сомонӣ. занг занед, савдо кунед. духонага квартира дар 6 ошона, бинои навастройка мебошад, 52 метри квадратӣ. ремонт дорад, лекин як комнаташ беремонтай, бо ҳамаи маҳсулоташ фурӯхта мешавад срочно. нархаш 170 000 сомонӣ бо савдоям дорад. хона дар ёвон ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, занг занед, савдо кунед. аз панҷакен бисёр хоҳиш шуд хона партоем. марҳамат, сехонага квартира дар 4 ошона, 60 метри квадратӣ, бинои советӣ да бинои кӯҳнада мебошад. евроремонт дора, тёпли пол дора, обуш ҳамавақта ва плюс подвалам агародам қатиша ҳамин хона да ҳамин сум дохил мешавад. нархаш 250 000 сомонӣ, савдоям дорад. дар панҷакен ҷойгир аст. занг занед, марҳамат, муомила кунед. хона аз панҷакен, духонага квартира дар 5 ошона, 77 метри квадратӣ, квадратураш беҳад хубай. домои кӯҳнада мебошад, бинои аввала. ремонтша нав кардагия соҳиби хона бо гуфти худаш назди мактаби 15 дар панҷакен фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ, савдоям дорад. ина марҳамат дӯстони азиз,
ду намуд хона аз панҷакен, якташ ремонти хуб дора, лекин квадратураш майдае, дигариш ремонти ука хуб надора, нормальный ремонт дора, лекин квадратураш калон. интихоб кунед, баъд дар комментария нависед ки ҳарде ҳами кадомишаш мо интихоб мекардем. якхонага квартира дар якум ошона 36 метри квадратӣ бинои навастройкада мебошад бо ремонти миёна дар гипразем ва яъне гарадок дар ҷойгир аст ва нархаш 130 000 сомонӣ алишам мешавад, савдоям дорад. шаҳри Душанбе ва ин дӯстони азиз беҳад ба фикрам нархи хубай ва гипразем ва яъне гарадокам ҷои хубай. Ман худам шахсан дар гипразем 4 сол зиндагӣ кардагӣ будам. ҷои беҳтаринае, бозор дора, ҳама чизаш арзонае, мевагӣ, сабзавот ва транспортам проблема нест. бо 201 ва яъне дивизияи Россия дар ҳамонҷа ҷойгир аст. мактаб, садик, ҳамаш райони хубай. ва боз як хона дар гипразем, якхонага квартира дар 4 ошона бинои кӯҳна, бинои советӣ мебошад, 19 метри квадратӣ. ремонташ нав бо гуфти соҳиби хона, менависад ки ҷои хуб, бозор, садик, мактаб наздик. бо мошин, замин, хона иваз намешавад. нархаш охираш савдоям надорад ва эҳтиромна хоҳиш мекунад беҳуда занг назанед. нархаш 130 000 сомонӣ, гипразем, шаҳри Душанбе. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки аз мо хоҳиш карданд хонаҳои якхонага то 120-130 000 сомона ки наздашда мактаб бошад, бозор бошад, ин дута вариант. якумгиш бинои навастройка, квадратураш 2 баробар аз ин зиёд, барои ҳамин ба фикрам якумгиш якум вариант хубтарае, чем иш. боха як занг занед, муомила кунед, равен тамошо кунед, хонаро бинед пешакӣ ва хулосатон биронед. хонаи фурӯшии духонага пеши хозмакои корвонда дар домои Сеэташка дар 3 ошона ҷойгир аст. хона ягон камбудӣ надора, ҳамаи ҳуҷҷатҳош, техпаспортамаш 100%. хона срочно фурӯхта мешавад, чиба ки соҳиби хона дар сум дар кор шудагиай. нархи хона 222 000 сомонӣ. рақамҳои телефон дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали мо Dom TJ занг занед, гап занед, иншоалло бо арзонтонам мекунам. навастройкаҳои арзон коробка хоҳиш шуд. марҳамат дӯстони азиз, якхонага квартира дар 19 ошона 41 метри квадратӣ дар Зарафшон ҷойгир аст. қафои ҳамин бино дар инфексиони больницае, лаби роҳ дар бино, ай роҳ мегзарӣ, камтар болотар мери, посольствои Америкае, чӣ гуфтем, беримонт, Душанбе, Зарафшон. нархаш 94 000 сомонӣ. ва ҳам хаша мегӯем ки ин яке аз арзонтарин нархаи умуман дар Душанбе. хали нарх ёфтан номумкинай. дар ин бино ҳам ҳамин коробкаҳош қариб ки арзонанд. барои марҳамат. духонага квартира дар 16 ошона 50 метри квадратӣ. ва агар дидем ки дар навастройка духонага 50 метри квадратӣ бошад, бидонем ки гарантирована переделка якхонагара духонага кардагиай. беремонт коробка дар Садбаг ҷойгир аст. хубтараш ки би шумо фаҳмед, ин ҳамун домое мебошанд ки то 30 солагии истиқлолията дар кӯчаи Айнӣ сохтаистанд. ин ҳамун домай. нархаш 240 000 сомонӣ, савдоям дорад, обменам дорад. шаҳри Душанбе. якхонага квартира дар 7 ошона бинои навастройка мебошад. бино агар хато накунам 10 ошонагае 35 метри квадратӣ. пушти садбарг, ҳамин садбарг то мешавад. ин бинора дидан мешавад. ин навастройкаҳои солҳои 2010 сохтагин навастройкаҳора фавран фурӯхта мешавад бо ремонти миёна. нархаш 400 000 сомонӣ, савдоям дорад. шаҳри Душанбе. марҳамат дӯстони азиз, шумо аз мо пурсидем, хоҳиш кардем хонаҳои фурӯшӣ дар Садбарг. ина марҳамат, лекин ҳам хаша гуфтанем ки Садбарг ин маркази шаҳр ба дохил мешавад. барои ин дар ҷои хонаҳои арзон нестанд, то 200 000 сомонӣ нест хали чиз. ва агар шумо дар Шавқовар бошад, Навор, Оиди
4 райони шаҳри Душанбе ки кадомиша цум дохил мешавад, кадомиша Садбар, кадомиша Корбон, кадомиша Гипразен дохил мешавад, кадомиш марказ, кадомиш марказ не, нархҳои хонаҳо чӣ хеланд ва кадомишон айни ҳол обод шуда истоданд, кадомишон обод шуда наистоданд. Ҳама ҳамиш агар шавқовар бошад оиди районҳои шаҳри Душанбе, марҳамат дар комментария нависед, бинем ки хоҳишмандон мисӯранд, мебуродем ҳатман халил набошед. Чорхонага квартира дар 4 ошёна 65 метри квадратӣ бинои сабетида ҷойгир аст, рӯ ба рӯи мактаби 5, доми 1 падези байн. Ремонтуш навай бо ҳамин соҳиби хона як хонаи дига доранд дар 9 микрорайон доми 23. Харидор бошед, марҳамат занг занед. Ҳамин хона худуш дар маркази шаҳри Кӯлоб ҷойгир аст. Нархаш 200 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ якхонага квартира дар 2 ошёна 27 метри квадратӣ ҷойгир аст дар маҳаллаи Ҳофизи Шерӯзии шаҳри Кӯлоб, бинои кӯҳна, доми 5, квартираи 5. Нархаш 115 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшии ҳамирӯзамон. Дӯстони азиз, ҳатман лайкро монед, касе подписатсия накардагие подписатсия кунед дар канали мо ва дар комментария фикри худро оиди ҳамин навор нависен ва нависен пешниҳодҳои худро барои наворҳои оянда. То бозӣ дӯст. Салом дӯстон, ва пеш аз саршавии навор як эълон. шумо метавонед барои занҳои оилатон либосҳои исломии ба маънии зеборо бо нархи арзон ва сифати беҳад баланд харидорӣ намоед. Доставкаи бепул ба тамоми кунҷи дунё мерасонанд. Марҳамат, дар YouTube каналшон Саломат Муслим Шоп обуна шавед. Ссилкаш дар комментарияи видео.